Oyuna диалоги сохташудаи Visual Basic бо худ муҳити функсия ва оператори забони Visual Basic-ро дорад. Ду намуди oyunaи стандартӣ вуҷуд дорад, ки ин oyunaи хабарии Message Box ва oyunaи дохилкунии Input Box мебошад. Oyunaи хабарӣ бо ёрии оператори Message Box ё функсияи Message Box сохта мешавад. Oyunaи дохилкунӣ бо ёрии функсияи Input Box сохта мешавад. барномаи хабар. коди барномаро ки дар компакт диск ҷойгир аст мекушоем. функсияи Message Box ба монанди оператори Message Box барои баровардани хабар дар oyuna пешбинӣ шудааст ва истифодабарандаро бо пайдошавии баъзе ҳолатҳо хабар мекунад. Илова бар ин ба истифодабаранда интихоби якчанд вариант пешкаш карда мешавад. барномаи хабар дар проект ба шумо чӣ тавр истифода бурдани oyunaи Message Box-ро нишон медиҳад. барномаи хабарро ба кор сар медиҳем. биёед барномаро ба кор сар диҳем ва мебинем ки чӣ ҳодиса рух медиҳад. барномаро санҷед ва ба он аҳамият диҳед ки ба ҳангоми пахши тугмаи хабар сообщение oyunaи хабар кушода мешавад, ки дар худ тугмаи OK-ро дорад. Инчун нишонаи огоҳкунанда. Oyunaи хабар oyunaи модулӣ мебошад. Яъне шумо наметавонед ба қафо ба форма дастрасӣ пайдо кунед. Барои аз ин oyuna халос шудан шумо бояд тугмаи OK-ро пахш кунед. Масалан, ҳангоми пахш кардан ба тугмаи баромад, то даме ки тугмаи OK-ро пахш накунед, ҳеҷ чиз рух намедиҳад. дар oyunaи хабар ба тугмаи OK пахш кунед. дар натиҷа oyuna маҳкам мешавад. баъд ба тугмаи выход пахш кунед. бо як oyunае пайдо мешавад ки тугмаҳои да ва нетро дорад. Инчун нишонаи дархостро дорад. ин диалоги содда аз шумо мепурсад ки дар ҳақиқат шумо аз барнома баромадан мехоҳед ва ба шумо ду варианти ҷавобро пешкаш мекунад. агар шумо дарро интихоб кунед, барнома кори худро тамом мекунад. агар шумо нетро пахш кунед, oyunaи хабар маҳкам мешавад, лекин барнома кори худро давом медиҳад. ин oyuna ҳам oyunaи модулӣ мебошад. шумо бояд да ва ё нетро интихоб кунед, лекин бе ин шумо барномаро маҳкам ё ба формаи дигар кор кардан наметавонед. oyunaи диалогии Visual Basic системаи функсияи Windows-ро истифода мебарад. барои ҳамин навиштаҷотҳо дар тугма, номҳои майдон ва ғайра бо забони англисӣ ва ё русӣ инъикос мегарданд. ин аз версия ва созкунии Windows ҳам вобастагӣ дорад. oyunaҳои диалогӣ ки шумо бо онҳо дар барномаи хабар шинос шудед, oyunaҳои модулӣ мебошанд. кадоме ки модули сатҳӣ ба корандозӣ номида мешавад. ин онро мефаҳмонад ки шумо бе пахшкунии яке тугмаҳо наметавонед дигар oyunaҳое ки пеш аз ин oyuna ҷойгир аст маҳкам кунед, лекин шумо метавонед ба дигар барнома гузашта тавонед. oyunaи хабар ба шумо инро имконият медиҳад. дигар модулии oyuna вуҷуд дорад. модулии дараҷаи системавӣ. oyunaи диалогӣ соҳиби модулии дараҷаи системавӣ ба истифодабаранда имконият намедиҳад ки ба дигар барномаи Windows гузаред. дар амал он ба истифодабаранда ҳеҷ кор карданро имконият намедиҳад, то даме ки диалог ба тарси даркорӣ маҳкам нашавад. маслан, яке аз тугмаҳоро пахш кунед ё матни даркориро дохил кунед. дар барномаи хабар ду роҳи кушодани oyunaи хабарӣ истифода бурда мешавад. бо ёрии оператори Message Box ва функсияи Message Box. оператори Message Box бо пахшкунӣ ба тугмаи сообщение ба таври автоматӣ процедураи CMD Message Click иҷро мешавад. дар коди ин процедура оператори Message Box истифода шудааст. бо ёрии он oyunaи хабарӣ ки аз тугмаҳои OK ва нишонаи огоҳӣ иборат аст. оператори мураккаб ки он аз Message Box иборат аст, бо худ се параметр дорад. сатҳи хабар, якҷоякунии тугмаҳо ва нишонаҳо, кадоме ки бояд дар oyunaи хабар бошанд, ва инчунин сатри сарлавҳаи oyunaи диалогӣ. пеш аз иҷро кардани оператори Message Box, процедураи CMD Message Click ин се параметрро тайёр мекунад. якум параметр тағйирёбандаи сатри бахшидан мебошад.
message баробари сообщение просто так для примера. Дуюм параметр тағйирёбандаи қиматуяш бутуни buttons icons мебошад ки дар он рақам загрузка мешавад. Рақаме ки он ки тугмаро ба рамз истифода мекунад. Инчунин нишонаҳо дар оинаи хабар buttons icons vb ok only ҷамъи vb exclamation vb ok only ва vb exclamation константаҳои ададии Visual Basic мебошанд. номҳои бахшиш ки барои барномасоз ба роҳат яъне осон мебошад. дар асл ин рақам мебошанд ки ҳосили ҷамъи он ба коди комбинатсияи тугма ва нишонаҳои оинаи хабар гардонида мешаванд. оинаи хабар бо ёрии функсияи message box кушода мешавад. бо пахшкунӣ ба тугмаи баромад процедураи cmd exit click иҷро мешавад. дар ин ҷо функсияи message box истифода бурда мешавад. функсияи message box он параметрҳое талаб мекунад ки он дар функсияи message box дида мешавад. ягона фарқият байни онҳо дар он аст ки функсияи message box қиматеро бармегардонад ки бо ёрии он истифодабаранда кадом тугмаи оинаи хабарро интихоб карданашро муайян кардан мумкин аст. пеш аз ҷиғ задани функсияи message box процедураи cmd exit click барои он параметрҳоро тайёр мекунад. яъне ба тағйирёбандаи button icons қимати vb yes no ҷамъи vb questions бахшида шудааст. зеро дар оинаи хабар бояд тугмаҳо yes no ва нишонаи дархост вуҷуд дошта бошанд. баъд зарурияти ҷиғзадани функсияи message box лозим меояд ва қимати баргардондаи он ба тағйирёбандаи response бахшида мешавад. баргардонандаи қимати функсияи message box маълумот дар бораи тугмаи пахшкардаи истифодабаранда мебошад.